салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra аст бародаро, солаш 92, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин на ходовой бародаро, мотор коробка ходовой соз, магнитофонаш 100% кор мекунад, калонкаҳои зӯрзадагай. Мошин бе ягон расходе бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. балонаш 80%. нақша 28 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша, бо камтар савдоам дорад. касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошин боша бародаро, Daewoo Ganzi, солаш 98, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объёми 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро камбудиш ҳамин ки танҳо ҳуҷҷати солонаш бутидагӣ, дигар ягон камбудӣ надорад. на ходовой, мотор коробка ходовой шамсозия, кондитсионер дорад, 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. нақша 15 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, биёед мошина ай пеш бинем мегӯяд, махсур шавад, савдош мекунем. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. Toyota Fielder аст бародаро, солаш 2008, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсале, объёми 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро состояниш бениҳоят хуб, балонаш 90%, мотор коробка ходовой 100%, старт стоп, мултирул, 8 моҳ ҳуҷҷат, 8 моҳ тонировка. мошин на ходу, бе ягон расходи камбудӣ, ай вагон гирифтагай, краскашам беҳад тоза. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нақша 88 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша, муомила дорад. варианти алишкарам ҳастаки ба вагон К50 вагон боша бародаро, алиш мекунад, болои бо суметия. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Mercedes Benz аст бародаро, солаш 95, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объёми 2, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин гази бензин кор мекунад, мотор коробка ходовой созе, балонаш 60-70%. ҳуҷҷати солонаш бутшидаги бародаро, гази 0.4, 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нақша 33 000 сомон мегӯяд. ягон харидори аниқ боша мегӯяд, бо савдо мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаре ки Matiz Prestea тевфтагим састани вагонша. солаш 91, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хэтчбек, объёми 0.8, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. краскаш тоза, мотор коробка ходовой 100%, задагӣ писдагӣ надорад. мошин бе ягон расходи камбудия бародаро, фақат мешини ҳай мекунед. мошинхар боша бародаро, рақамҳои рӯи экранда занг занед, видеоша дорад, бо рӯй мекунед, видеоша мемонед. мақсад видеош бисёртар буда, мо дар навор ҷо карда натонистем.
қарор дорад дар шаҳри Бохтар наша 22 тамига бо харидори аниқ боша савдо мешавад. Чӣ хеле гуфтем мошини вагонай. Марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Касоне ки Next пурсиде бародаро, якте гуфтем солиш 96. Сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро ҳуҷҷатҳои солонаш ба чилага, дига ягон камбанӣ надорад. Матто коробка хаддавои шамсоза, лук дора, на хадвай, ҷошта завардӣ мешавад. Фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 16 тамига. Харидори аниқ бошад, биё ай пеш мега мошина бина, савдо мешавад назди мошинда. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти паррактарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.